салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Оғоз мекунем. акнун бозии охирин ва муҳими беҳтарин чемпионати футболӣ миёни бошгоҳҳо финали Лигаи Чемпионам хотима ёфт. ба гумонам ғайри чанд мухлиси Челси дигар касе ба ғолибияти дастаи лондонӣ бовар надошт. ҳаминак дастаи Челси бо як гол иктифо карду бозиро то охир дифоъкорона кашид ва дар ин чиз муваффақ ҳам шуд. Челси тӯли 10 солаи ахир бори дуюм аст ки ба гирифтани ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо мушарраф мешавад. Томас Тухел бошад дар фаъолияти нимсолааш бо ин даста исбот кард ки ӯ маҳорати тиллоӣ дорад ва ӯ ҳам ту ба арсаи рақобатҳо бо беҳтарин мураббиҳо набаромадааст. ҳама ҳадсу гумонҳо дар мавриди фаворитии Манчестер Сити дар ин бозӣ барбод рафт. собиқадорон, футболбозон, коршиносон чӣ ки ҳатто марказҳои букмекерӣ куллан муддаи Ситиро медонистанд ва ба ғолибияти Челси бовар надоштанд. Томас Тухел андешаи зидди челсигиро ҳаминак аз байн бурд ва исбот кард ки дастаи ӯ ҳоли ҳозир беҳтарин дастаи дунёст. аммо ҷузъиёти аҷиби кор ин аст ки Томас Тухел ҳамчун сармураббии чемпионгардони Челси баъди финал ба раҳбарияти асосии бошгоҳ шиносоӣ пайдо кард. баъди ғолибият Роман Абрамович раҳбари бошгоҳи Челси ба майдон даромада бо Томас Тухел салом кард ва ба ғолибият сармураббиро таҳният гуфт. ин аввалин дидори раҳбари бошгоҳу сармураббии даста аст. Томас Тухел гуфтааст ки ман бо роҳбари бошгоҳ дар майдон шинос шудам. ман боз ҳам бо ӯ ҳарф хоҳам зад ва бовараш мекунам ки ман ба ин даста ҳамчун ташнаи ғолибиятҳо омадаам. ташаккур ба аҳли даста ки нигоҳи футболии маро тарафдорӣ мекунанд, иброз намудааст Томас Тухел. акнун суоли матраҳ ин аст ки Челси бо рондани Фрэнк Лемпард бурд кард ё бохт? финал албатта ки як футболи оддӣ нест. унҷо ҳар ду тараф муборизаи дучанд мебаранд ва ин ба ҷанги ҳақиқӣ шабоҳат дорад. ва албатта ки чунин бозиҳо бо маънои мусбаташ беқурбонӣ паси сар намешавад. Кевин Де Брюйне асоситарин бозигари дастаи Манчестер Сити дар дақиқаи 56 дар як бархурд бо Антонио Рюдигер осеб бардошт ва кор то ҷое расид ки дигар ӯ бозиро идома дода натавонист. ин албатта ки дар рафти бозии дастаи Манчестер таъсири манфӣ расонид ва ҳоло дар Аврупо яке аз сабабҳои шикасти дастаро дар набуди Кевин медонанд ва шояд ҳақ ҳам бошанд. хуласи калом баъди ташхиси табибон маълум гардид ки Кевин Де Брюйне бо ҷурми шикастани устухони бинӣ тӯли 3 ҳафта ба майдон баромада наметавонад. аз ин рӯ дар бозиҳои гурӯҳии Евро 2020 Кевин ба мунтахаби Белгия шояд кӯмак расонда натавонад. пойгоҳи хабарии ESPN иттилоъ медиҳад ки Кевин на танҳо бозиҳои гурӯҳӣ шояд дар кулли чемпионат бозӣ накунад, чун табибон ба ӯ баъди 3 ҳафта танҳо бо пӯшидани ниқоби махсус иҷозаи бозӣ додаанд ки Кевин ба гуфтаи инро рад мекунад. ана инро мегӯям болои сӯхта намакоб. яке аз ҷузъиётҳои дигари ин бозӣ он буд ки Серхио Агуэро бо пираҳани Манчестер Сити дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо охирин бозии худро сипарӣ кард. ҳатто ашкрезиҳои Пеп Гвардиола барои рафтани Агуэро ӯро назди мухлисони Серхио Агуэро сафед карда наметавонад. рафтани Агуэро аз Сити пурра бар дӯши Гвардиола бор карда мешавад ва гунаҳгори асосии поёни кори аргентинӣ дар дастаи англисӣ маҳз Пепро медонанд. агарчи Агуэро ҳоло дар ин маврид чизе нагуфтааст, вале мегӯянд ки ҳамаи гапу корро аз хона фаҳмидан лозим аст. бародари хурдии Серхио Агуэро Маурисио Дел Кастильо дар саҳифаи инстаграми худ навишт ки Пеп Гвардиола аз ҳамон рӯзе ки ба Манчестер рафт ба Агуэро рӯи хуш намедод ва бародари ман аз аввал барои ӯ нолозим буд. қайд кардааст Маурисио Дел Кастильо. баъди чанд лаҳза боз ин навиштаҳо аз саҳифаи ӯ пок карда шуданд. аз ӯ суол доданд ки чаро навиштаҳоро пок кардед. ӯ гуфтааст ки одамони заҳролуд зиёданд. агар лозим ояд боз менависам ва бигзор кулли одамон донанд ки ҳамин хел аст, навиштааст Маурисио Дел Кастильо. ҳимоятгари дастаи Челси Маркос Алонсо як мухлиси дастаро аз ҷои хобаш хезонда ба чемпионӣ табрик гуфт. ин дар ҳоле сар зад ки футболбозони дастаи Челси баъди ғолибият ба яке аз меҳмонхонаҳои Португалия баргаштанд ва дар долони меҳмонхона як мухлисе ҳангоми тамошои телевизор хобаш бурда буд. Маркос Алонсо ногаҳон ӯро бо садои баланд аз хоб бедор кард ва чанд ҳам футболбози дигари даста низ дар ин бедоркунӣ Алонсоро ҳамроҳӣ карданд. мухлис ки масти хоб буд дар аввалҳои бархостан гумонам нафаҳмид ки атрофаш чӣ кор мегузарад.
баъди чанд сония барояш маълум гардид ки футболбозони Челси аз хурсандӣ ба сифати шӯхӣ ӯро аз хоб бедор карданд. Ин албатта шӯхӣ аст ва онҳоро фаҳмидан лозим меояд. Агар ман финали Лигаи Чемпионҳоро мегирифтам, шояд аз хурсандӣ ба ҳар раҳгузари шаҳр салом медодам. овозаҳо дар мавриди курсии сармураббигии дастаи ПСЖро тарк кардани Мауритсио Почетино ҳамин рӯз хотима ёфтанд. онҳое ки мегуфтанд Зидан сармураббии ПСЖ мешавад, акнун барои ӯ вазифаи нав биёбед. Фабрицио Романо, журналисти машҳури варзишӣ, имрӯз тавассути саҳифаи Твиттераш хабар дод ки раҳбарияти бошгоҳи Парижӣ дар шӯрои охирини директорони бошгоҳ ба хулосае омаданд ки Почетино ҳамчун сармураббии дастаи ПСЖ то ба охир расидани муҳлати шартнома боқӣ мемонад. инро директори варзишии дастаи мазкур расонаӣ кард ва баъди шӯро ӯ дарҳол дар саҳифаи Твиттераш навиштааст ки Почетино бо мо шартномаи 2 сола дорад ва мо аз кори ӯ розӣ ҳастем. қаблан овозаҳо дар бораи баргашти Почетино ба дастаи Тоттенхем пайдо шуда буд ва расонаҳо Зиданро ба ПСЖ ву Почетиноро ба Тоттенхем интиқол медоданд. ҳамакнун баъди ин иттилоъ овозаҳо дигар шуд. Антонио Контеро ба Тоттенхем равон доранд. Зидан дар ҷустуҷӯи кори нав аст. зиданако кор наёфтед, блогер шавед. Фақат камтарак мӯи саратонро қайчӣ занед ки аз блогер бачаакҳои мӯи сардарози муосир фарқатон кунем. бадтарин ҷузъиёти футболие ки ба ман писанд нест, ин ҳамон гап ё овозаи он аст ки мураббӣ бо ким кадом як бозигар муносибаташ вайрон шудааст, аз ин рӯ ба майдон намебарояд. ин хел масъалаҳоро гумонам ниёз ба исбот кардан нест, чун шумо аллакай дар ин бора зиёд шунидаед. ана акнун чунин гапу овозаҳо дар мавриди беҳтарин бомбардири имсола Роберт Левандовски пайдо мешавад. аз фарду расман Юлиан Нагелсман ҳамчун сармураббии дастаи Бавария корро оғоз мекунад. сӯи дигар Левандовски аз минбари баланд мегӯяд ки ман даъвати дигар дастаҳоро интизор ҳастам. шояд ин ба муносибати Нагелсман ва ё Левандовски рабт надошта бошад, аммо мешавад ки беҳтарин дастаи дунёро бе ягон сабаб тарк намоӣ. хулас бозигари полшагии дастаи Бавария дирӯз ба журналистон гуфт ки ояндаи ман барои ҳама кушода аст. ман худро дар Бавария олӣ ҳис мекунам. ин бошгоҳи бузург аст ки дар беҳтарин шаҳри Олмон Мюнхен қарор дорад, аммо бароям писанд аст ки забони дигар омӯзам, фарҳанги дигарро бубинам. ин ба ман имсол даст медиҳад ё не намедонам, гуфтааст Роберт Левандовски. инро мегӯянд хапу дамак гурехтан. 80% расонаҳои хабари аллакай Роналдуро ба дастаҳои мухталиф гусел мекунанд ва ҳатто нисфи зиёдашон аз баргашташ ба дастаи Спортинги Португалия ҳарф мезананд. чанде пеш миёни бозигарони Ювентус гапу калочаҳо пайдо шуд ки гӯё Роналду бо онҳо аллакай хайрухуш кардааст. ҳаминак чӣ гунае гуфтем бояд манбаъро аз хонаи объект пайдо кард. дигар ба сомонаву шабакаҳои иҷтимоӣ боварам намондааст. дар ин мавзӯъ хабари тоза дорем. Ҷорҷина Родригес, хонуми Криштиану Роналду дирӯз дар кӯча мавриди суолу ҷавоби зиёди мухлисон шуд. ҳатто мухлисон тавассути телефон ӯро сабт карданд ва он ҷо дида мешавад ки мухлисе аз ӯ мепурсад ки Роналду дар Ювентус боқӣ мемонад ё не. Ҷорҷина Родригес ба ин суол чунин ҷавоб медиҳад ки ӯ дар ин даста Se queda. Vale, gracias. ба хонум эътимод дорам, чун мард ҳар коре мекунад ҳатман бо ҳамсараш як маслиҳат мекунад, махсусан мардҳои ба андешаи баъзеҳо занкалони Аврупо. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.